ҳафтаи гузашта даври бозиҳои чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон баргузор гардиданд. Дастаи Эсхати шаҳри Хуҷанд дар майдонаш клуби марказии варзиши Артишро қабул карда бо як голи Санҷар Рихсибоев ба бозиҳои нимниҳоии ҷоми кишвар рохат пайдо кард. Аммо ғалабаи намояндаи Лиги Якуми Чемпионати Тоҷикистон Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ бар дастаҳои Лиги Олӣ нишон медиҳад, ки ҷои ин даста дар қатори клубҳои қавии кишвар аст. Агар дар даври бозиҳои 8-1 Хуҷандро Кӯктош сарафканда карда буд, пас ин навбат файзканди Восе ҳам дар баробари Кӯктош ба мағлубият дучор шуд. Бо як голи задаи Бил Обама Арсен дар дақиқаи 9 Худоизод Узоқов бо 2 голаш дар дақиқаҳои 34 ва 87 ҷавоб гардонид. Ба ҳамин тартиб дастаи Кӯктош аз Лиги Якум ягона дастаест, ки дар бозиҳои нимниҳоӣ ҳунарнамоӣ мекунад. Ду дастаи вилояти Хатлони Бохтар ва Саройкамари ноҳияи 5 дар муқобили ҳам барои рохат ба бозии нимниҳоӣ рӯи майдон омаданд. Бозии ин дастаҳо ҳам хеле ҷолиб буд. Дар натиҷа ба футболбозони Хатлон муяссар шуд, ки дар поёни вохӯрӣ дар дақиқаи 80 тӯбро ба дарвозаи Саройкамар равона кунанд. Тоҳир Тағоизода ин голро ба нишон расонид ва Хатлонро ба бозиҳои нимниҳоӣ ҳидоят кард. Бозӣ он қадар пуршиддат буд, ки довар Рустам Нурматов ба бозигарон 8 корти зард нишон дода Маҳмадрасул Одинаевро аз дастаи Саройкамар дар дақиқаи 88 аз майдон ронд. солҳои охир қуръакашии ҷоми Тоҷикистон истиқлолро пайваста бо Равшани Колоб дар муқобили ҳам мегузорад. Ин навбат низ истисно набуд. Агар бозии охирини чемпионатро 24 август ин дастаҳо бо натиҷаи мусовӣ 0-0 ҷамъгаст карда бошанд, пас дар вохӯрии 4-1 футболбозони Истиқлол бо натиҷаи 1-0 пирӯзӣ ба даст оварданд. Ягона тӯбро Манучер Ҷалилов дар дақиқаи 15 ба самар расонид. Ин вохӯрӣ ҳам дар пай 9 корти зард ва 1 сурх дошт. Бозигари дастаи Равшан Ширин Наимов дар дақиқаи 45 барои таҳқири довар аз майдон ронда шуд. Ба ҳамин тартиб дар бозиҳои нимниҳоӣ, ки аз 2 вохӯрӣ иборатанд, Истиқлол бо Эсхата ва Кӯктош бо Хатлон вориди рақобат мешаванд. Бозиҳои рафт рӯзҳои 17-18 сентябр ва баргашт 15 ва 16 октябр гузаронида мешаванд.